хонаи фурушӣ дар шаҳри Вахдат дукомнатаак квартира дар 6 мошона қарор дорад. 67 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 235,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе 91 микрорайон дукомнатаак квартира дар 7 мошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фавран фурӯхта мешавад. хона дар наздикӣ масҷид, садик, мактаб дар наздикиш аст. нархаш 460,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе райони Гипразим дукомнатаак квартира дар 2 мошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. хона дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 330,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе райони Рудакӣ 6 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбутта поёни бозори Корвон 2 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. як подвали калон дорад. ремонтҳои хона замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар наздикӣ мактаб. нархаш 315,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Восе 8 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ҳоҷатхона, баня ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.